агар сокинони маҳаллии Федератсияи Русия муҳоҷирон дар Федератсияи Русия бифаҳмед запрет аз Россия дорен ё ин ки не. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Огоҳ бошед бародарои азиз ва баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. ҳамин нафарҳое ки моро тамошо кардесен, хоҳиши бародарона аз ҳамаи шумо бихоҳем ки канали моро дастгирӣ кунен, ҳамин комментарияро бибинен, як номери ватсап закрепит кардагиай, ҳамуро сахранит кунен ва дар ватсапаш салом бинависонен. 70 дона падарка барои шумо ҷудо кардагием. хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо 100 000 мукофот пулӣ ба сокинони маҳаллии Федератсияи Русия. аз чӣ сабаб, барои чӣ, ҳозир ба шумо мефаҳмонем ва ба ҳамин хотир огоҳ бошену ҳушёр бошен, нафарҳое ки дар муҳоҷират қарор дорен. Думаи давлатии Федератсияи Русия ба сокинони маҳаллӣ як пешниҳод кард. дар ҳолате ки дар ягон минтақаи Федератсияи Русия шаҳрвандони хориҷие ки ғайриқонунӣ зиндагонӣ мекунанд беҳуҷҷат мебошанд, Думаи давлатӣ гуфт ки агар сокинони маҳаллии Федератсияи Русия аз будубоши ин гуна шаҳрвандони хориҷӣ ба шуъбаи милитсия хабар диҳад, мукофотпулӣ 100 000 рубл дода мешавад. ба ҳамин хотир ҳар нафаре ки дар Русия қарор дорен, бародарони азиз ва гиромӣ қадр, аввалан аз ҳама кори хубаш ҳамияе ки шумо ҳуҷҷатҳои худтона дуруст бикунед. яъне ин пешниҳоди Думаи давлатӣ ба нафарҳое тааллуқ дорад ки ҳуҷҷатҳои дуруст надоранд ва ғайриқонунӣ кор мекунанд, зиндагӣ мекунанд. ҳар ҳуҷҷате ки зарурӣ мебошад барои шумо, регистратсия, патент, трудовой договор, ҳамин ҳуҷҷатҳои заруриро барои худтон дуруст ва қонунӣ тахт бикунед. ягон кас монеаи шуморо мақсад аз кор манъ кардан ё ки ҷарима кардан намешавад. ҳар ҷаримае ки таъин мешавад, ҳар мушкилие ки таъин мешавад, сабабаш ҳамин надоштани ҳуҷҷатҳои зарурие ки ба муҳоҷирон тааллуқ дорад ҳамин мебошад. ба ҳамин хотир ин чиза мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем ки мақсад 100 000 рубл вақте ки пешниҳод мекунанд ба сокинони маҳаллӣ, имконият хеле бисёре ки огоҳ бикунанд шуъбаи милитсияро аз будубоши ғайриқонунии муҳоҷирон дар Федератсияи Русия. хоб, тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, акнун саволҳои шуморо каме мехонем ва ҷавоб мегардонем. гӯш кунед то ҷавоб гирем. агар ягон нафари шумо бихоҳем ки бифаҳмед запрет аз Россия дорен ё ин ки не, рақамҳош дар рӯи экран мебирояд, ватсап да бинависонед, муроҷиат кунед ва проверка мекунад, ҷавобша барои шумо мегӯяд. Муҳсин Одинаев нависондай: ассалому алайкум акаи сорбон, мегам дар Россия авфи муҳоҷирон мешавад. ҳамин гап ягон асос дорад ё ин ки не? дар мавзӯи авф, яъне ки мақсад муҳоҷирое ки запрет шидагиянд, амнистия шидан ё нашиданаш, ҳозираш да ягон чи аниқ нестай ва ин гапам асос надорад. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи сорбон, 26 солаам, 2 фарзанд дорам, хизмат мебарам, ҳатман ҷавоб диҳед. новобаста аз синни сол, дар ҳолате ки шумо 2 фарзанд дошта бошем, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аллакай озод ҳастем. ҷобир нависондай: салом акаи сорбон, як савол бутам. тра вақти ягон гап мегам, асабӣ намешай? бовар кун, баъзе комментарияҳоро ман мехонам, аз сани шумо мара қаҳр мекунад. офаринат. бародари азиз, аз ҳама гапи хуб ҳамияе ки одаме ки бадбахта, ақли хуб надора, фаҳмиши хуб надора, ура аҳамият додан дар кор нестай. чунки ман ба ягон кас бадӣ надорам ва ба ягон кас душманӣ надорам ва мақсади ман ҳамияе ки камтарак мавзӯъҳое пешкаш кунам дар доираи қонун ва дар чорчӯбаи қонун як чиза ба мардум бифаҳмонам. тамом, ҳамин қадар мақсад дорам. ҳай баъзе аблаҳое ҳастанд ки нодуруст мефаҳманд, лекин ҳамводам, бахилиам надорам, душманиам надорам, гандагирам надорам. худованд худаш ҳар як инсонам мебинад. ҳар касе ки камакак ақли расо дорад, ӯ мақсади маро хуб мефаҳмад ва мақсад ҳурмати маву худшона медонад. сайриддин нависондай: салом алайкум ака, як саволи беҳад муҳим доштам. ман ҳам гражданини Тоҷикистон, ҳам гражданини Россия, не ки российский загранпаспорт надорам. метавонам ба загранпаспорти тоҷикӣ Россия барам. вақте ки дар Россия бошен, агар без заграни российский биромада наметавонем, а вақте дар Тоҷикистон бошен, без заграни российский метавонем ба Россия бирем, лекин дар аэропорт ҷарима мекунанд ва баъдан дохил мешем. як кас нависондай: салом ака, паспорти ман гум шидай, метавонам аз посольство бигирам, ман Москва даем.
бале мешава, имконият ҳастае. ҳар як нафаре ки ҳамин загранпаспорт дорен варақаҳои аввалша ё охирша бибинед дар мавзӯи ҳамин гум кардани ҳуҷҷатҳо нависондагияи махсус ки вақте шиносноматона гум мекунед ба сафоратхонае ки дар ҳамун шаҳр қарор дорад рафта муроҷиат бикунед ё ки ба коркунои консулгарӣ. Сабр нависондай. Ассалому алайкум. Як чӣ пурсам. Қариб 8 моҳ мешавад бе документам. Ягон илоҷаш бошад? Граница гузаштанда. Илоҷаш ҳамияе ки ҳамун таксиёе ки ба границаи Қазоқистон мебаранд, бисёри ҳамун нафарҳо имконият доранд ки бигзаронанд шуморо. Вале агар тибқи қонун бигирем, худтон сафар ки карден ва дар таможни гузаштан ки огоҳ шаванд шумо ҳуҷҷат надорен ва беҳуҷҷат гаштагӣ ҳастен, албатта ки шуморо запрет мекунанд. Хоб тамошобинони азиз ва гиромиқадр, навори имрӯзаи худмона ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.